вакилони маҷлиси намояндагон тарҳи қонунеро қабул карданд, ки аз ширкату корхонаҳо талаб мекунад ба Тоҷикистон маҳсулоти ғанисозишуда бо витаминҳои гуногунро ворид кунанд. ҳадаф таъмини аҳолӣ бо маводи хӯрокаи баландсифат ва муфид барои саломатии инсон будааст. масъулони идораҳое ки назорати сифати маҳсулотро бар дӯш доранд, ин санадро муҳим арзёбӣ карданд. با مقصد جلوگیری و از کمخونی، نارسایی آهن، سیم، ویتامین‌های گروه B، یود و بیماری دیگری که بنابر نارسایی میکرونوترینتی با حالتهای قدپستی و مرگ و کریتینیسم می‌انجامد و آرد و دیگر غذاها علاوه نمودنی میکرونوترینت‌ها ضرور میباشد. тағйирот ба қонун дар бораи таъмини аҳолӣ бо маҳсулоти ғанигардонидашуда дар ҳоле сурат мегирад, ки аз қабули ин қонун беш аз 2 сол мегузарад ва он то ҳанӯз амалӣ намешавад. дар агентии Тоҷикстандар гуфтанд, корхонаҳои истеҳсоли орд аз лиҳози техникӣ барои ғанӣ гардонидани маҳсулоташон омодаанд, вале дар масъалаи воридоти витаминҳо ва механизми назорати он норӯшаниҳое вуҷуд дорад. масъалаи ҳартараб то ҳол ки ворид кардани ҳамин аз давлати ҳисобкунанда ворид кардани ҳамин премиумсиҳои витаминҳо ва механизми назорати ва тартиби муқаррар кардаи сертификати мутобиқат, ташхис кардани витамине ки аз хориҷи кишвар ворид мешавад, яъне ки дар дораи гурӯҳи кори масъалаи гузориш истодааст, бояд ки бояд дар дораи ҳамин гурӯҳи корӣ бояд ҳамин масъала ҳалли хишак биёбад. масъулони вазорати тандурустӣ сабаби таъхир дар татбиқи қонунро мушкили молӣ, таҳияи зерсанадҳо ва дар баробари ин пандемияи COVID-19 арзёбӣ карда буданд. дар баъзе аз корхонаҳои истеҳсоли орд ба радиои Озодӣ гуфтанд, ба сифати орд аҳамияти ҷиддӣ медиҳанд, вале ҳозир нашуданд дар рӯ ба рӯи камераи Озодӣ мавзӯъро шарҳ диҳанд. чанде аз соҳибкорон бидуни зикри номашон гуфтанд, барои ғанигардонии маҳсулоташон омодагии пурра надоранд ва агар воридоти витаминҳо бар дӯши онҳо гузошта шавад, маҷбуранд нархи ордро боло баранд. табибон мегӯянд, орди бевитамин боис ба бемориҳои гуногун аз қабили фарбеҳию камхунӣ, бо нуқси модарзод таваллуд шудани кӯдакон ва қадпастии сокинон мешавад. ғизои носолим ғизое аст, ки асосан дар корхонаҳо истеҳсол карда мешавад ба таври химиявӣ ва ин чизҳо. онҳо ниёз доранд ба маводҳои таъмин намудани маводҳои зарурӣ, ки қисми бештаршон ба наводи химиявӣ ҳасту ба организм манфиатшон камтар аст ва ё ниёз доранд ба ин чиз. як таҳқиқи саросарӣ дар Тоҷикистон дар солҳои гузашта нишон додааст, ки ба сабаби истеъмоли ғизои номуносиб ва камвитамин дар кишвар садҳо ҳазор кӯдак қомати кӯтоҳ доранд ва ҷисмашон дуруст инкишоф наёфтааст.